ассалому алайкум ёру дӯстон, муҳтарам подписчикои канали мо. ҳоло ман ба шумо як навгонеро барои шумо пешниҳод мекунам, ки ин дар мағозаҳои Мустафо 1-2, яъне ки дӯконҳои ҳоҷи Файзулло Хуҷа. инҷа писарошон ба ӯҳда гирифтиянд як кори некро, ки шахсони муҳоҷире, ки дар шаҳрҳои Россия ва дар дигар манотиқи дунё қарор доранду аҳли Сомониён ва Зарафшон мебошанд, метавонанд бо тариқи карти Душанбеситии ин ҳазрат пулро фиристода ва ҳар чизе ки дархост кунанд дар ин дӯкон метавонанд барои аҳлу хонаводаҳояшон ба гуфти амур рӯса аст, ки доставка кунанд молҳои ояшон. ино метавонанд вақти пули шуморо гирифтан ва шумо ба инҳо ба тариқи ватсап ё ки имо занг зада дархостҳои худатонро мегӯед, ки чӣ чиз дар кор аст. дар инҷа ба ғайр аз орд ва дигар чизҳои ҳамун аввалин дараҷаи рӯзгорӣ ҳаст, аз химия сар карда то хӯрокворӣ ва дигару дигар. шумо метавонед ба аминҳо муроҷиат кунед. ман рақами карташон ва рақами ватсапшонро мегузорам ва шумо метавонед ҳамун дархостҳои худатонро ба инҳо пешниҳод кунед ва инҳо то дари хонатон ҳамун маҳсулотҳое ки шумо заказ карда будед бурда мерасонанд, албатта бо хизматрасониҳояшон. ба диққататон раҳмат. агар видео ба шумо маъқул ва писанд омада бошад, шумо метавонед ба канали ман подписатся ва инчунин лайкро пахш намоед, то ин ки видеоҳои мо боз ҳам сер тамошобинтар гардад. ва рамазон ба ҳамаи шумо муборак бошад. худо ҳамамонро дар ҳифз амони хода дорад. ба диққатон раҳмат. худо саломат бошад.